ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 18 июни соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе, Бохтар ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ду хонагаҳ дар назди Овири Республиканский, шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансури, шаҳри Душанбе, ду та хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, як хонага дар Душанбе бо нархи 190 000 сомонӣ, як хонага дар Бохтар бо нархи 130 000 сомонӣ, инчунин ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 310 000 сомонӣ, ду хонага дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва 4 хонага дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди Овири Республиканский, наздикии донишгоҳи Славянӣ. ду хонага бо масоҳати 69 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат аст. бино қариб ки тайёр аст. моҳи сентябр аллакай бояд супоран шавад, моҳи сентябри ҳамин сол, ва нархи хона бошад $76 000. чхеле ки мебинед, хона таъмир дорад, таъмираш зебо, таъмираш нав аст дӯстони азиз, ва дар наздикии хона ҳама чизҳои дар кори ҳаст дӯстони азиз, аз ҷумла боғҳо, яъне опера балет дар наздикиш аст, ашан дар наздикиш, супермаркети Овир, донишгоҳи Славянӣ ва дигар чизҳои даркорӣ, ҳатто Душанбе Плаза дар наздикии хона ҳаст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. минтақаи беҳтарин мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 830 000 сомонӣ мебошад. ду хонага 69 квадрат, 7 ошона. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Фалакон ҷойгир аст. ноҳияи Шоҳмансурда дохил мешавад дӯстони азиз. 2.5 сотиқ замин ва дар умум 3 дар хона дорад. чхеле ки мебинед, хона таъмираш зебо ҳаст, таъмири хуб дорад ва аз ҳамин 3 дар хона, 2 дар хонаш 3 ба 6 мебошанд, як дар хонаи дигараш 5 ба 5. масоҳатошон калон аст. боз як подвали калон дорад 5 ба 5. ҳуҷҷатҳо шаҳрӣ, ноҳияи Шоҳмансурда дохил аст, техпаспорт кардагиан дорад, об водопровод, барқ шаҳрӣ, срочна фурӯхта мешавад бо нархи $45 000. ҷои пулгириша дӯстони азиз, деҳаи Фалакон, ноҳияи Шоҳмансур. марҳамат тамошобинони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. нархи хона 450 000 сомонӣ мебошад. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, хона боз як душ дорад, 1 ба 2.5, як дегдон хона. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 0035 мебошанд, WhatsApp доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, участкаи Киров. ҳуҷҷатош 100% аст. 8 сотиқ замин ва 3 дар хонаи тайёр дорад. медороеву зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. нархаш бошад бо маслиҳат. хонада оли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp имо доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем, нархи хона бо маслиҳат аст. барои фаҳмидани нарх ба рақамҳои соҳиби хона занг занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Ҷовидон. 8 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад.
нархаш бошад бо маслиҳат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ муроҷиат кунед дӯстони азиз ва барои нархашам занг зада пурсон шавед. нархи хона бо маслиҳат мебошад 8 сотиқ замин ва 4 дар хона, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, деҳаи Ҷубидор. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир аст, назди Деҳқонбозор. як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 13 шонаи бинои навастройка. чӣ хеле мебинед, бино оли тайёр нест, сохмони дома дорад. худи бино аз 14 ошона иборат мешавад дӯстони азиз. хона дар 13 ошона ҷойгир аст, коробка бе таъмир аст ва нархаш бошад 190 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пешраnomуш Қурғонтепа, дар Шабчароғ ҷойгир аст. хона як хонага мебошад бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар ҳуҷа 35 метри квадратӣ омадагӣ дар 5 шонаи бинои навастройка. чӣ хеле мебинед, сохмони бинои домадорат оли бино тайёр нест. хона коробка яъне бе таъмир мебошад ва нархи хона ҳамагӣ 130 000 сомонӣ, 1 миллион рубли русӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 5 шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар Гипразем. мутаассифона соҳиби хона нагуфтае ки дар куҷои Гипразем хона ҷойгир аст. ва нархи хона бошад 310 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 1 шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад, доми нав, рӯбарӯи Деҳқонбозор, мактаб Садиқ дар пеш. хайдори аниқ занг занад. нархи хона бошад 330 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 33 микрорайон ҷойгир аст. 4 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 3 шонаи бинои советӣ. худи бино дӯстони азиз аз 4 ошона иборат аст. доми панелӣ мебошад. дар 33 микрорайон, кӯчаи Ҷабор Расулов 43/1 дар лави роҳи Калон. доми 4 этажаи панелӣ. подвал ва агарод ҳам дорад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидорҳои аниқ занг зананд. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона. хона ҳамаи чӣ дорад. 740 та кадан нафурӯхтем, 750 та охирша дига арзон намешавад. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз. хона дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 2 шонаи бинои советӣ. хона дар доми 4 этажаи панелӣ ҷойгир аст. пушти бозорчаи 46 микрорайон. соҳибаш мегӯяд ки таъмири миёр надорад. хайдори аниқ занг занад. нархи хона бошад 508 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони гиромӣ, як чизро ба шумо такроран боз хотиррасон мекунам ки нарху навои хонаҳо аз мо умуман вобастагӣ надоранд. дӯстони азиз,
мо танҳо хонаҳоя реклам мекунем. Тамом. мо ҳуқуқ надорем ки нархи хонаи камтар кунем ё ки нархи хонаи қиматтар кунем. Ин чиз аз мо умуман вобастагӣ надорад. Мо дар нархи хона дахл надорем дӯстони азиз. Ба мо соҳиби хона маълумотҳои хонаи роӣ мекунад, суратҳои хонаи роӣ мекунад, нарх навоша менависад, нархи хоная мо дар эълон мегузорем. Тамом дӯстони азиз, мо як сайте мебошем ки хонаҳоя реклам мекунем. нархи хона аз мо вобаста нест. Ба мо мардум хонашона пешниҳод мекунанд, мо дар эълон мегузорем. Ака мо наметонем да одам гуфта ки хонат қимати баде, мо дар эълон намегузорем ё ки ягон чизи дигар. Не дӯстони азиз, ба мо ҳамашон пешниҳод мекунанд, мо дар эълон мегузорем. Чиба ки ҳам хонаи қиматда харидор аст, ҳам хонаи арзондам шукри худо харидор аст дӯстони азиз. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, оиди нарху навои хонаҳо ба мо шикоят накунед. Ин чиз аз мо умуман вобаста нест. Ба мо мардум хонашона пешниҳод мекунанд, мо дар эълон мегузорем. Тамом. Умедворам ки шумо маро фаҳмидед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.